муассисаи давлатии телевизиони варзиш имрӯз дар баробари иҷрои рисолати худ ки инъикоси чорабиниҳои муҳими варзишиву дастоварду комёбиҳои варзишгарони меҳан аз мусобиқоти ҷаҳонӣ аст, ҳамзамон дар рушду пешрафти риштаҳои варзиш дар алоҳидагӣ саҳми худро мегузорад. таъсиси ҷомеи телевизиони варзиш оид ба гӯштини ҷудо миёни наврасон яке аз иқдомҳои муҳиму саривақтии роҳбарият ба шумор рафта, дар омодаву ба воя расонидани ҷудокорони соҳибтаҷриба саҳми бориз мегузорад. зиёда аз 400 ҷудокорони наврас барои касби зинаҳои ифтихорӣ ба пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе омаданд. дар маросими ифтитоҳи ин чорабинӣ масъулини варзиши мамлакат ва роҳбарияти телевизиони варзиш ширкат ва суханронӣ намуданд. нориён парвиз, директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш, зимни баромади худ қайд намуд ки имрӯз насли наврасу ҷавон ба гӯштини ҷудо маҳбубияти зиёд дорад ва маҳз тавассути роҳандозии чунин мусобиқаҳо мо метавонем ба касбияти онҳо таъсири мусбӣ расонем. аз ҳамин лиҳоз ҷоми телевизиони варзишро таъсис додем то каме ҳам бошад ба рушди ин варзиши маъруфи олимпӣ ҳиссагузор бошем. ҳамзамон роҳбарияти телевизиони варзиш аз дастгириву ғамхориҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат дар самти варзиш ёдовар шуда ба ҷудокорони наврас дар роҳи минбаъдаи паҳлавонияшон барори комёбӣ таманно намуданд. طبق نظامنامه مسابقه جودوچیان از روی 8 وزن 50 55 60 66 73 81 90 و جمعی 90 کیلوگرم نیروسنجی نمودند. یادآور می‌شویم که روند برگزاری این مسابقه را مستقیما همکاران ما شرح و توضیح دادند. از همین لحاظ ما مختصرا درباره غالبان و مرحله‌های نهایی حرف می‌زنیم. дар вазни то 50 килограмм 83 довталаб барои касби нишонҳои ифтихорӣ нерӯсанҷиро оғоз намуданд ки нафарони арзанда ба даврҳои ниҳоӣ роҳ ёфтанд. барои нишони аввали биринҷии вазни 50 килограмм Абубакр Ҳикматов ва Шаҳроми Анвар андари рақобат шуданд. Шаҳроми Анвар бо ҷудогии Кабуд вилояти Хатлонро намояндагӣ мекунад. ӯ писари яке аз собиқ паҳлавонон ва мураббии ботаҷриба Анвар Умаров мебошад ва дар ҷараёни рақобатҳо маҳз аввалин шуда ӯ имтиёзи аввалро ба даст овард ва баъдан ҳангоми ҳуҷуми рақиб дасташ лат бардошт, вале ӯ таслим нашуду муборизаро идома дод ва аз як имконияти хуб истифода бурда вазари дуюмро соҳиб шуду Абубакр Ҳикматовро аз медали биринҷӣ маҳрум сохт. барои нишони дуюми биринҷӣ Маъруф Сангов ва Алишери Манучер нерӯсанҷӣ намуданд ки тақдири ин рақобатро як вазаре ҳал кард. Маъруф Сангов аз як ҳолати мусоид истифода бурда зидди ҳамлаи рақиб амал кард ки ин ҳаракати ӯ аз ҷониби довар вазари баҳогузорӣ гардиду то ба охир ҳамин пешрафии худро нигоҳ дошт. ҳарчанд ду огоҳӣ гирифт, вале ин барои рақибаш кӯмакрасон нашуд. ҳамакунун мубориза барои нишони тиллои вазни то 50 килограмм оғоз шуд. Умар Расулзода ва Шуҳрат Ғафурзода бо азми пирӯзӣ вориди майдон шуданд. ҳанӯз аз дақиқаҳои аввали нерӯсанҷӣ касбияти баланд ва маҳорати хуби Шуҳрат Ғафурзода бар аъло эҳсос мешуд. аз ҳамин лиҳоз дар навбати аввал ӯ вазаре ба даст овард ва баъдан бо усули буғӣ кардан ҳарифро таслим карду нишони тиллои вазни то 50 килограммро соҳиб шуд. مسابقه خیلی خوب گذشت. من از خودم باور داشتم که جای اول رو میگیرم. رقیبان من خیلی از من هم خیلی بقوت بودم که من آنها رو شکست دادم. من از خودم باور داشتم. собиқ паҳлавонону собиқадорони гӯштин имрӯз ба тамошои насли наврас омада буданд ки таъссуроти худро чунин баён доштанд. البته که من خودم از سال 1995 تا سال 2014 رو که در همین تالار مزورجی میکردم، امروز باشد به خاطر فرزندو، به خاطر همین جوانایی که امروز همین قوا آزمایی میکنن آمدیم تا که آنها هم روح بلند شوند.
имрӯзҳо ин мусобиқаҳоро мебинем ба ростӣ ҳамун солҳои 1995 то 2000 солҳора ҳамин толор тамоман шароит надошт. Сард буд ҳаво, шишаҳои ҳамин ҷа набуд, хунук буд. имрӯз шукронаи ҳамин тинҷиву ободӣ, шукронаи пешвои муаззами миллат, шукронаи ҳамин раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ ба як толори беҳтарин ҳамин зали манеж табдил ёфтааст. ҷасур лутфишоев ва парвиз хоҷаев дар вазни 55 килограмм рақобатро барои касби нишони аввали биринҷӣ оғоз карданд, ки бартарии Парвиз Хоҷаев инҷо имкон дод то ӯ ҳарифро шикаст диҳаду медали биринҷии аввалро дар вазни 55 килограмм соҳиб шавад. Медали дуюми биринҷии вазни 55 килограммро баъд аз шикаст додани Исмоил Ҳабибуллоев Турон Аҳмедов моли худ кард. ӯ тавонист ҳарифро бо усули ипон мағлуб кунад. барандаи нишони тиллои вазни 55 килограмм дар дақиқаҳои тиллоӣ ё ҳамон голден скор муайян шуд. Сафарзода Эҳсон бо усули кор дар замин ё асайкоми тавонист Анушервон Аҳмадовро таслим кунаду медали тиллоро моли худ созад. ман дар ин мусобиқа иштирок карда бо 6-7 ҳарифи худ ғолиб баромада сазовори ҷои аввал гаштам. мехоҳам дар оянда машқ тамринҳои худро зиёд карда дар мусобиқаҳои берун аз кишвар иштирок карда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. миннатдории худро ба федератсияи ҷудои кишвар мерасонам, ки чунин мусобиқаҳоро ташкил мекунем. ҳамчунин ба муассисаи давлатии телевизори варзиш миннатдории худамро мерасонам. маъмулан баргузории чунин мусобиқаҳо ба касбияти ҷудокорони наврас заминаи мустаҳкам мегузорад ва дар ин миён рақобатпазирии миёни мураббиён низ дида мешавад. аз тамоми манотиқи кишвар мураббиён шогирдони арзандаи худро ба ин мусобиқа оварда буданд. марҳалаи дуюма дар хатилони як гузарондем ҳаму нафарое ки ғолиби гаштанд ҷойҳои намоёнро ишғол карданд. варзишгаро дар вазни 55-60 имрӯз қувваозмоӣ доранд. ҳоло бошад дастаи хатилон дар даври якум 3 ваздам як нафаре заданд, даври дуюмда ҳарифи худро нигоҳ доранд. ин хел мусобиқаҳо чиқар бисёр бизгардад, агар наврасои мо рӯҳияшон баланд мешаванд, дар мусобиқаҳои ҷумҳуравию байналмилалӣ нағз иштирок мекунанд. ҷолибтарин рақобатҳо дар рӯзи аввали мусобиқаи мазкур вохӯриҳо миёни паҳлавонони вазни то 60 килограмм буд, ки онҳо аз ҳар ҷиҳат нерӯсанҷии ҷолиб нишон доданд. Муҳаммад Иқбол Охунзода аз вилояти Суғд яке аз муддаёни асосӣ ба ҳисоб мерафт. дар вазни 60 килограмм қуввозмоӣ мекунам ва бо Шериф Умар дар дасти дуюм Шериф Умарро мағлуб кардам. мо инчунин барои ин мусобиқа хеле тайёриҳо зиёд дида будем. барои ҳамин ҳам мехоҳем дар ин ҷо ғолибиятро ба даст биёрем. медалҳои биринҷии вазни то 60 килоро баъд аз шикаст додани рақибони худ Муҳаммадӣ Саидхуҷа ва Фатҳуллозода Идрис ба гардан овехтанд. ҳилол Раҳмонов дар вохӯриҳои ниҳоии вазни то 60 килограмм бо Муҳаммад Иқбол Охунзода андари майдон шуда нерӯсанҷиро то дақиқаҳои иловагӣ бурд. ҳарчанд ҳарду паҳлавон талош мекарданд ки имтиёзи лозимаро ба даст биёранд, вале муваффақ намешуданд. билохира тақдири ин рақобатро шидо ҳал кард. баъд аз 3 огоҳии пайдарҳам довар Ҳилол Раҳмоновро аз майдон хориҷ карду ғолибиятро ба Муҳаммад Иқбол Охунзода дод. ман 5 рақиби худро мағлуб карда дар вохӯриҳои финалӣ мағлуб шудам ва дар даври тасаввурбахш барои ҷои сеюм ғолиб омадам. ташкилкунандагони чемпионат миннатдории худро баён карда мехоҳам ки ҳамхелӣ чорабиниҳоро бисёр кунам.
ҳамин тариқ дар рӯзи аввали нерӯсанҷиҳо ғолибони 3 вазн муайян шуда бо медалу ифтихорномаҳои кумитаи тадорукот сарфароз гардонида шуданд. баъди пирӯзӣ дар ин мусобиқа ҳамакунон ин ҷудокорони наврас талош мекунанд то роҳи худро ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ кушода намоянд. мураббиён бошанд аз ин иқдоми шабакаи телевизионии варзиш изҳори сипос мекунанд. дастаи вилояти суд бо як дастаи пурқувват омадагем. дар тамоми вазн ҳамаи варзишгарони мо ҳастанд, паҳлавонои хуб ҳастанд. бачаҳо ҳозир гӯштин гирифта истоданд, дар вазнои ниҳоӣ баромаданд. муҳаммад иқбол охунзода ва бисёр мо хурсанд ҳастем ки дар ин арафаи наврӯз, дар ин арафаи ҷашну идҳо як чорабине, як иде барои ин наврасҳо аз тарафи ҳамин телевизиони варзиш гузаронида истоданд. мо бисёр хело хурсанд шудем ва бениҳоят дастгириҳои пешвои муаззами миллат барои наврасону ҷавонон хело бисёр саҳми калон аст ва мо ҳаракат мекунем ин наврасону ҷавононро тарбия карда дар дигар чорабино берун аз давлат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат варзида ва шарафи давлати азизамонро баланд бардорем. рӯзи дуюми қуввозмоиҳоро ҷудокорони вазни 66 килограмм оғоз карданд. муҳаммад амини муҳаммадсафо ва абдулло қурбонов барои медали аввали биринҷӣ рӯи гилем баромаданд. қуввозмоии ҳарду ин паҳлавон то сонияҳои охир бетағйир буд, вале дар 10 сонияи охир абдулло қурбонов бо усули буғӣ кардан муҳаммад аминро таслим карду медали аввали биринҷии ин вазнро соҳиб шуд. медали дуюми биринҷии вазни 66 килоро ҷаъфари ҷаъфар бо шикаст додани ҳарифи худ эмомалӣ холов ба даст овард. мусо саъдуллоев ва ҳамза шарипов даъвогарони медали тиллои вазни 66 килограмм ба ҳисоб мерафтанд ки инҷо танҳо бартари як нафар эҳсос мешуд ки он ҳам мусо саъдуллоев буд. бо ду вазари ба дастоварда қаҳрамони ин вазн ҷудочии пироҳани сафед дошта дониста шуд, вале барои паҳлавонони шикастхӯрда ин охири кор нест. ман имрӯз дар вазни 66 килограмм дар ин мусобиқа ҷоми варзиш таве иштирок карда будам ва дар финал бой додам, ҷои дуюм гирифтам ва оянда кӯшиш мекунам натиҷаҳои хуб нишон диҳам. иззат худоев мураббии шинохтаи ҷудои кишвар дар ин мусобиқа серкор буд, ҳам доварӣ мекард ва ҳам шогирдонро барои баромадан ба майдон омода. ӯ мегӯяд мо аз роҳандозии чунин мусобиқаҳо манфиати калон мегирем. ва мо мураббиҳо ин хеле мусобиқаҳо бисёр ҳам лозим аст. барои чӣ? барое ки мо шогирдони худро дар толори варзишӣ тамрин медиҳем. дар ин мусобиқаҳо мо аз онҳо чунон экзамен мегирем. барое чӣ? барое ки дар мусобиқаҳо агар сазовори ҷои намоён гарданд, мо дилу амон пур аст ки берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон инҳоро сафарбар кунем ва парчами Тоҷикистони азизро баланд бардорем. баъди оне ки медалҳои биринҷии вазни 73 килоро Эмомалӣ Раббонӣ ва Абубакри Саидакрам моли худ сохтанд, рақобат барои касби медали тилло оғоз шуд. Аминҷон Абдуҷалилзода ва Юсуф Умаров бо азми нишони заррин вориди майдон шуданд. дар осанин рақобат дар рӯзи дуюм маҳз ҳамин нерӯсанҷӣ буд ки то панҷумин дақиқаи изофа тӯл кашид. талошу кашмукаши ин наврасон натиҷаовар нашуд. баъд аз дутои шидо гирифтан, довар ба хотири аз майдон баромадани Юсуф Умаров огоҳии сеюмро ба ӯ доду ғолибиятро ба Аминҷон Абдуҷалилзода. натиҷае ки ман мехостам ба ин натиҷа бирасам, ба ин натиҷа расидам. хеле ҳам хушҳолам ва миннатдории худро ба ҳамае ки ба ман боварӣ дошт, ба ман буданд, ба мураббӣ ва ҳамаи аҳлу хонавода мерасонам. ин охирон натиҷаи мо нест, боз дар пеш моро мусобиқаҳои бисёр интизоранд, на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, балки дар берун аз давлат ҳам мусобиқаҳо мешаванд. мо ният дорем ки рафта дар он ҷо ҳам иштирок кунем, сазовори ҷои намоён гардем ва натиҷаҳои хубро ба даст биёрем.
ана ин наврасон ба мухлисин наздикони худ омаданд ва итминон ҳам доранд ки бародаронашон аз ин мусобиқа дасти холӣ барнамегарданд. ба мухлисӣ омадам ва бародарам Сафиалло дар вазни 81 килограмм иштирок кард ва мехоҳам ки ғолибиятро ба даст орад. Худам ҳам варзишгар ҳастам, дар вазни 38 килограмм иштирок мекунам. муддаёни вазни 81 килограмм Саидҷон Мирзоев, Сафиалло Лоиқов, Амрулло Давлатов, Баҳовиддин Сулаймонов, Ҷаҳонгир Норов ва Исмоил Бурҳонов ба ҳисоб мерафтанд. медали аввали биринҷии ин вазнро Сафиалло Лоиқов баъд аз шикаст додани Саидҷон Мирзоев моли худ кард. Баҳовиддин Сулаймонов бошад нишони дуюми биринҷиро соҳиб шуд. марҳилаи барфинал баромаданам ҳамон почаам камтар лад бардошт ва шикаст хӯрдам. роҳ афзода нашудем, меҳнат кардем, ҷои сеюмро ба даст овардем. агар дар ин мусобиқаҳо зиёд гардад дар ҷумҳурии Тоҷикистон, мо таҷриба мегирем ҳам ва берун мусобиқаҳои берун аз кишвар омодагии худро дучанг мекунем. рақобати ҷолибу диданӣ ва писанди мухлисон ин вохӯрии ниҳоии вазни 81 килограмм ба ҳисоб мерафт. инҷо Ҷаҳонгир Норов аз дастаи шаҳри Турсунзода ва писари яке аз мураббиёни шинохтаи ҷудои мамлакат Мустақим Аминов, Исмоил Бурҳонов ба ҳам омаданд. маълум буд ки ҳарду қувваҳои баробар доранд ва тавонистанд дар қисматҳои асосии қуввозмоӣ имтиёзҳои лозимаро ба даст биёранд. навбарди ин паҳлавонон то дақиқаҳои тиллоӣ тӯл кашид ки билохира Ҷаҳонгир Норов бо як партофти зебо ҳарифро ба тахтапӯш афтонд ва ғолиби ин вазн дониста шуд. ёдовар мешавем ки ин паҳлавон шогирди яке аз чеҳраҳои шинохтаи гӯштини ҷудо Неъматулло Арсонқулов мебошад. хушбахтона дар ин мусобиқа тавонистам сазовори ҷои аввал гаштам. ҳарифи охирони ман ки дар финал хело ҳарифи пурқувват буд, тавонистам бо тамоми кӯшишу матонат чӣ қадаре ки қуввату қобилият буд, ҳарифи худро мағлуб намудам. дар вазни то 90 кило Абу Муслим Неъматов ва Фирдавси Баҳодур медалҳои биринҷиро ба даст оварданд. барои нишони тиллои ин вазн Талабшо Қамбаров ва Нурулло Авлиёқулов рӯи гилем баромада маҳорати паҳлавонии худро нишон доданд. баъд аз гузашти 2 дақиқа Талабшо Қамбаров бо усули ипон рақибро шикаст дода соҳиби нишони тиллои вазни 90 килограмм гардид. ҳамакнун навбат ба сангинвазнҳо расид. довталабони вазни ҷамъи 90 кило ҷилави майдондориро бардошт гирифта барои касби нишонҳои ифтихорӣ ба майдон баромаданд. Усмон Нарзуллоев бо шикаст додани Насим Гулматов медали аввали биринҷии ин вазнро соҳиб шуд. Ҳасан Абдураҳмонов бошад Аминҷон Мирзоевро аз сади роҳи худ бардошту соҳиби нишони биринҷӣ шуд. дар вохӯрии ниҳоӣ барои нишони тиллои вазни ҷамъи 90 кило Абдусамад Ҷумазода намояндаи вилояти Суғд бо Абубакр Шарифзода аз ноҳияи Ёвон андари майдон шуданд. Абдусамад Ҷумазода ки 2 карат қаҳрамони Тоҷикистон аст, дар ин рақобат муддаи асосӣ ба ҳисоб мерафт, вале рақиби ӯ низ то ба лаҳзаҳои охир мубориза бурд. танҳо дар 10 сонияи охири қуввозмоӣ Абдусамад Ҷумазода тавонист ҳарифро ба тахтапӯш афтонаду унвони қаҳрамонии худро дифоъ кунад. барои он ки мо дар оянда ҳамин таб натиҷаҳоро нишон диҳем, машқҳоро аз ин ҳам дида ҷиддитар ва тамринҳоро ҷиддитар кардан дар кор. ҳамакунун дар рӯзи дуюм низ ғолибон муайян шуда бо медалу ифтихорномаҳо қадршиносӣ шуданд. аз ҷараёни баргузории ин мусобиқа бори дигар мушоҳида кардем ки имрӯз дар Тоҷикистон дӯстдорону ҳаводорони гӯштини ҷудо бениҳоят зиёд буда майлу хоҳишашон ба ин самт равона шудааст. танҳо дар сурати бештар баргузор кардани чунин мусобиқаҳо мо метавонем ба касбияти наврасону ҷавонон таъсири мусбит расонида роҳи онҳоро ба сӯи ояндаи дурахшон кушода бошем.
با همین مسابقه جمهوری اوید برجودا میانی نورسان برای دریافت جام تلویزیونی ورزش با آخر رسید. شبکه ورزش ترغیبگر طرز حیاتی سالم و انعکاسگر رویدادهای مهم و موفقیت‌های ورزشکاران میهن میباشد. با شبکه ورزش بمانید.